ассалому алайкум дӯстон, мардуми ютуб тамошобинои канали Сауду ТВ. Имрӯз 7 июн 2026 сол обши 9 дона хонаи бачаи азиз нарх нав аз 60,000 сомон сар мешавад то 250-350,000 сомон. хулоса хонаҳои фурӯшӣ дорем бачаи азиз. Ина кадомитон хонаи арзон гуфтесен, ҳамин видеора то охир тамошо кунед. ҳамин 60,000 сомонша бигирем бачаи азиз ки варианти соза. баъдан барои қабули реклама чизе ки дорем барои фурӯш ё реклама кардан дар WhatsApp ма роҳӣ кунед ё ки омада айпеш хушрӯ када видеош мекунем. профессионални монтаж, профессионални видеонавор, яъне ки ҳаракат ка хушрӯ видео мекунем ки мардумда фаҳмо боша бачо. лайкоту намуден, дар канал подписатсия кунен, чизе ки дар кораи комментария кунен. нархҳо ай 60,000 сомон навора шурӯъ мекунем бача азиз. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 220,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ ки 5 сотиқ замин бо як дархона, гирди хона забор гирифтагӣ, дарвоза шинондагӣ, свет об дора. ин хона дӯстон дар ноҳияи 5 ҷамоати озодагон деҳаи Сафедоронда қарор дорад. инами варианти соз бача. хулоса ки як дархона доштай, дарвозаи фасон часпондагӣ, гирдаш забори хушрӯ кардагӣ, якчанд дарахтҳо шинондагӣ, ҳавлиш ҳамвори хушрӯ, як хона 220,000 сомон арзиш бо муомила дӯстон. ина марамат метонен занг занед рақамҳои 6216 муроҷиат карда маълумотҳои боқимондаша бигирем бача азиз. ва дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатагаҳай 20 сотиқ замин дора дар Чилдухтарони ноҳияи Муъминобод. 60,000 сомонӣ бо муомила дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Чилдухтарон, қишлоқи деҳаи Валӣ. 2 хона, 2 ҳуҷра, 1 долон, нонпазхона, дарахтҳои мевадиҳанда, чормағз, олу ва ғайра. ҳуҷҷатҳо 100%, ҷойи хуб, буду ҳавои тоза, деҳа барои чорво молу ҳол кардан, яъне ки удобни. номеро дар рӯи экран рақамҳои 5912 метонен занг зан ба боқимонда маълумоташа бигирен. 60,000 сом, 20 сотиқ замин. ина дӯстон марамат занг зан пасоншен. ҳамин хеле хонаҳои арзон айкиҷо дар кора бачаҳо. шумо комментария кунен, баъдан роҳӣ мекунанд, ман навор мекунам, дар фурӯш мегзорам. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. ҳамин хона ҳам дӯстон созай.
2 сотих замин дора, 2 хона кардагай, нархш созайне ки дарвозаи фасон. Проекти зур экономичный проект бачаки азиз. Дар Душанбе дар рӯбарӯи мошинбозорда қарор дорад. Аз роҳи калон мега 100 метр дурай. Аз роҳи калон 100 метр рӯбарӯи мошинбозор ноҳияда ки нигоҳ мекунад Душанбера 275,000 сомон бо муомила дорад. Рақамҳои 7000 ахиршай муроҷиат карда метавонед бачаки азиз. Ай ки ҷои Душанбе хона дар корай, чанд квадрат дар корай, чандум этаж дар корай, то чанд сомона дар корай, чанд сотих дар корай нависонен, комментария кунен. Иншоалло одамое ки дора ку рӯӣ мекуна, мебина ки талабот ҳаст, пас савдо ҳаст. хулоса дӯстон рӯӣ кунед чиз дорем. Мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. Ноҳияи Ёвондай 50-солагӣ. Як хонага квартира дар этажи дуюм, масоҳати 47 квадрат. хона дар этажи дуюм мега 47 квадрат, сохтмон дар этажи дуюм рафтестай. Марҳамат, маркази Ёвон 50-солагӣ. Вариантҳои квадратҳои калон, майда ҳастай дӯстон. Ина марҳамат, ҳамаи квадрат 47 квадрата 228 бо ҳастай мисол 70 квадрат, 60, 65, 80, 90 квадрат. мисол бо ҳастай мисол шояд квадратҳои майда ҳам боша. ҳамин мегем ки вариантҳои квадратҳои калон дорем мегака. 228 47 квадрат. рақамҳои 47 16 занг зад метавонед дӯстон. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор дӯстони қадрдон дар 8-ум микрорайон қарор дорад. ин квартирае ки мебинед ремонт кардагӣ тайёрае. ҳамин касе ки мегира даромада зиндагӣ мекунад дӯстон халос. 295,000 40 квадрат ду хонаи майда кардиян дар этажи панҷум дӯстон шаҳри Ҳисори худмон дӯстони азиз. ина калидор, ина бания, ина ҳоҷатхона, ина кухни. хулоса дӯстон аз салим маълумоташ рақамҳои 7096 занг зад бигиред. ин квартира дӯстон дар назди бозори Самоҳай. дар шаҳри Ҳисор бозори Само аст ку ана ҳамуҷа квартира қарор дорад дӯстон. занг зад пурсоншед. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи шашум, масоҳат 40 квадрат. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, дар дӯстии халқҳо, дружба народода қарор дорад азиз. яъне ки хона дар нехи, дар наздикии гимназияи Аминҷоне ку ана ҳамуҷа ҷойгир ҳаст. як хонага 40 квадрат дар шашум ошёна ҷойгир ҳастаи шкатур, электромонтаж, стяжка пол кардагӣ ҳастаи дом тайёр. одамо зиндагӣ доранд, лифтам дора. 40 квадрат 270,000 шаҳри Бохтар, дружба народов дар бозори Нехи наздик. рақамҳои 0303 ахири номерои соҳибхона занг зад пурсон шавад азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 288,000 сомон арзиш дорад дӯстон. дукомнатага квартира дар этажи нуҳум, масоҳати 64 квадрат. шаҳри Душанбе ноҳияда ки дар худи баъд аз парводи Ленинград бача азиз. ремонт нав мега нови ремонт барои бинои замонавӣ иборат аз 2 балкони 14ошона,
дорои таваққуфгоҳи нақлиёт дар таҳхона мега, майдончаи бозӣ. хулоса дӯстои азиз 64 квадрат 288 000 аз Салим маълумоташа бигирем бачаҳо. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. Дукомнатага квартира дар этажи шашум, масоҳаташ 58 метри квадратӣ дар назди поликлиникаи нав, ноҳияи Рӯдакӣ. хоб ду хона дар Рӯдакӣ доми 12 этажа дар шашум этаж иҷозати ремонт ҳаст. 3 тиреза дорад. Пеши поликлиникаи нав садик мактаб наздик ва сари роҳ ҳам дӯстон наздикай. 335 та ина марамат занза боқӣ монда маълумоташа бигирем бачаҳои азиз. лайкотон монед, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дар кора комментария кунед бачаҳои азиз. иншоалло ки мо аз рӯи комментари шумо кор мекунем, навораи бандинара пешниҳод мекунем бачаҳо. оиди хона дӯстон занг зад пурсоншен. наздики поликлиникаи нав ин тараф ҳам дӯстон хонаҳоро беҳад бисёр рафта навор мекунем. мақсад талаботи иҷа бисёр дӯстон шароитҳои хуб дорад. мегзарем ба ахирон квартираи фурӯшӣ. дӯстони қадрдон, дукомната квартира дар этажи 4, масоҳаташ 46 квадрат, шаҳри Хуҷанд дар 32 микрорайон қарор дорад бачаҳои азиз. ҳастае бачакҳое ки аз Хуҷанд бошанд моро тамошо киста бошанд. як комментария кунед бачаҳои азиз ки шумораи мардуми Хуҷанд чанд қа бошад. мега нархша 325 000 мегем, бо муомила мекунем. рақамҳои 1794 занг занед. ду хонага 46 квадрат дар 4 этаж шаҳри Хуҷанд 32 микрорайон. боз маълумоти боқимондаша занг зад бигирем бачаҳои азиз. дӯстони азиз, ҷонтон нагардем дар видео лайк монед. ҳамин лайкҳои шумо сабаби тобравии навораи мо мешавад. каси мара тамошо кесай нисбати лайк бетараф набошед. тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, лайкҳоро монед. баъдан чизе доред роӣ кунед, худохоҳ реклама ка фурӯшта мегзорем.